вазири энергетикаи Тоҷикистон сабаби қади пайвастаи нерӯи барқ дар фасли гарморо ки мардумро норозӣ кардааст ба ҳарорати баланди имсол рабт дод. ӯ гуфт қатъи нерӯи барқ бештар дар вилояти Суғд мушоҳида шуд. махсусан дар моҳи июл ва қисман дар моҳи июн, лекин асосан дар моҳи июл дар баъзе мавридҳо маҳдудияти барқ ҷой дошт. новобаста аз он ки иқтидорҳои яъне истеҳсолии энергияи барқ басанда буданд, лекин аз ҳисоби азбаски ҳарорати боду ҳаво бисёр гарм буд, ин албат таъсири технологӣ ба кори таҷҳизотҳо махсусан дар шабакаҳои барқӣ расонида буд. агарчи вазири энергетика гуфт ки ҳоло мардум 24 соат дар шабонарӯз бо нерӯи барқ таъмин ҳастанд, аммо чанде аз сокинони Душанбе гуфтанд ки ҳанӯз ҳам хонаҳои онҳоро барои чанд соат аз нерӯи барқ маҳрум мекунанд. сабабаша намедонад. Ина светомон қариби 1 соат ё 2 соат набуд. барое ки мо чӣ дорем, дар WhatsApp группа дорем, аму раиси дом ё ки аму меган хизматрасони аму дом мо меган ки горсвет занг занед, фаҳмида монед ки барои чӣ аз чӣ сабаб свет намешавад, нестад. яхе рӯз ан соат 10 мекишанаш соатои 4 ягон рӯз ки бикишанаш дига хеле хастаяни буи ҳар рӯз бикишанаш намекишад. як ҳафтада як рӯз ду рӯз ам хеле. лимит ва ё маҳдудият дар таъмини нерӯи барқ дар Тоҷикистон аксаран дар фаслҳои тирамоҳу зимистон дида мешавад, чун кишвар қодир ба тавлиди кофии нерӯи барқ нест. аммо нерӯгоҳҳои барқӣ дар тобистон ҳамеша беш аз талабот нерӯ ҳосил мекунанд ва аз ин рӯ ин суол дар зеҳни мардум эҷод шудааст ки чаро мақомот онҳоро дар фасли гармо ҳам бебарқ мегузоранд. ҳукумати Тоҷикистон солҳост таъмини истиқлоли энергетикии кишварро аз авлавиятҳои кори худ меномад, аммо ба сабаби таъхир дар иҷрои ин ваъдааш ҳамеша танқид мешунавад.